кардед, судишномаи навбатӣ оид ба ҷалби сармоя ба иқтисодияти мамлакат дар соҳаи саноат бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пайгирии Комитаи давлатии сармоягузорӣ ва Идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз аз тарафи вакилон таздиқ ёфт. Саҳмдор дар якҷоягӣ бо сармоягузор ки мушоракати муштараки ватанӣ бо шарикони украинӣ аст, азм доранд ки дар 2 соли мебаъда $21 миллион амрикоиро барои бунёди ҳамин корхона ва дар мамлакат албатта сафарбар намояд. 65% саҳми корхона ба шарикони хориҷӣ ва боқӣ монда ба субъекти ватанӣ тааллуқ дорад. Мо итминон дорем ки баъд аз мавриди амал қарор гирифтани лоиҳаи сармоягузории мазкур дар шаҳри Турсунзода беш аз 200 ҷойи кории доимӣ таъсис меёбад. Инфрасохтори хизматрасон ташаккул ёфта, албатта иқтидори содиротии мамлакат ҷоноб мешавад, тақвият бахшида мешавад ва албатта ба буҷаи маҳаллию ҷумҳуриявӣ маблағҳои доимии серҳаҷм ворид мегарданд ҳисоби пурсамар будани фаъолияти корхона. Шумо медонед ки бо назардошти инкишоф ёфтаи иқтисодияти мамлакат талабот ба маҳсулотҳои нафтӣ рӯ ба афзоиш ниҳодааст ва бо назардошти ҳамин талабот соҳибкорони ватанӣ албатта дар натиҷаи фазои мусоиди сармоягузорӣ дар дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пайгирии мақомотҳои соҳавӣ имрӯз соҳибкорон имкон доранд ки лоиҳаҳои бузургу хурди худро дар минтақаҳои мухталифи мамлакат пиёда кунанд. Мо фикр мекунем ки дар давоми 2 сол тамоми дастгирӣ ва кӯмаки маъмурӣ ба ин лоиҳа ҳам аз тарафи мақомоти марказӣ ва ҳам маҳаллӣ расонида мешавад ва дар ҷодаи пешбурди лоиҳа ва бунёди он ягон хел монеагӣ ба миёд нахоҳанд омад ва шумо тавре ки иттилоъ ёфтед, маҳсулоти хомро субъекти сармоягузор азм дорад аз 4 мамлакат ба кишвар интиқол бидиҳад. Албатта пеш аз ҳама ин Федератсияи Русия ва Қозоқистон аст ва барои суғуртаи таъмини доимии маҳсулот ба корхона бо субъектони ҳавасманд аз Туркманистон ва Афғонистон низ қарордодҳо ба таъсис расиданд.